шумо медонед ки аз ҳама кофе яъне қаҳваи қиматтарин кофи люваг аст ва онро аз ахлоти ҳайвонот сивета ва фил тайёр мекунад. Сивета ин як ҳайвоне ба мисли гурба аст ки меваҳои кофе ҳангоми гузаштан аз рӯдаи ҳозимаи ҳайвон фермент карда мешавад ва баъд аз он ҷамъоварӣ ва фурӯхта мешаванд ки 1 килограммаш ба $600-700 рост меояд. дар вақтҳои охир ба ин корҳо филҳоро ҳам шомил карданд ва кофеҳои истеҳсолмекардагии фил ҳам дар ҷаҳон машҳур шуд. Кофе аслан мева аст ба монанди олучабандаку гелос ва ватанаш бошад Эфиопия ба ҳисоб меравад ки ҳамон гандумҳое ки шумо кофе тайёр мекунед дар асл меваи бирёншуда аст. агар меваашро шумо газед дар дарунаш 2 донаи ҳамвор пайдо мекунед. тибқи ҳисоботҳо кофе 120 сорт дорад, вале 4 сорташ дар ҷаҳон бисёртар машҳур аст: арабика, рабуста, либерика, экселса. арабика аз растаниҳои аслии қаҳва ки дар Эфиопия кашф шудааст. аз меваи ин бутаҳо қаҳваи хушбӯи нарм тайёр карда мешавад ки хеле гарон аст ва тақрибан 70% истеҳсоли ҷаҳониро ташкил медиҳад. робуста каме талхтар ва кофеинаш 2 маротиба зиёдтар аст. ин донаҳо асосан омехта барои қаҳваи фаврӣ истифода мешавад. онҳо дар Африкаи марказӣ, ғарбӣ, баъзе минтақаҳои Осиёи ҷанубии шарқӣ, аз ҷумла дар Индонезия, Ветнам, инчунин дар Бразилия парвариш карда мешаванд. мувофиқи ривоят, дар асри 9 чӯпони бо номи Калди бузҳои худро дид ки буттаи аҷоибро истеъмол карда пур аз қувва мешуданд, тамоми шаб хоб намерафтанд. баъд инро ба дигарон нақл карду ҳамин тавр кофе пайдо шуд. дар замони ҳозира кофе дар 50 кишвари рӯи ҷаҳон мерӯяд. кофе аз антиоксидантҳо бой аст ки ҳуҷайраҳои моро аз токсинҳо муҳофизат мекунад. инчунин одамро ҳушёру энергичнӣ ва фаъолиятро дар варзиш беҳтар мекунад, вале миқдори зиёди истеъмолаш зарар дорад. занҳое ки ҳомила доранд хубтараш дар як рӯз аз 2 кофе зиёд нанӯшанд ки ин метавонад ба вазни кӯдак таъсирашро расонад, ҳатто метавонад ба кӯдакпартоӣ рух диҳад. як хел одамон ҳатто коферо об накарда мехӯранд ки аз худи кофе фақат нӯшокӣ нею балки маводҳои истеъмолӣ ҳам тайёр мекунанд ба монанди шоколод, орд, нон, соус, пирашкӣ ва ғайра.